ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. варзигари машҳури тоҷик ҷангори вазни сабуки UFC Лоиқ Раҷабов аллакай дар Амрико қарор дорад ва барои муҳорибаи навбатии худ дар ташкилоти UFC омодагиҳои ҷиддӣ дида истодааст. хотиррасон мекунем ки Лоиқ Раҷабов дуюм муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC аллакай рӯзи 24 июн дар турнир UFC Fight Night зидди варзигар аз Полша Матеуш Ребецкий мегузаронад. ин муҳориба ҳам барои Лоиқ ва ҳам барои Матеуш дуюм муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Матеуш рекорди 17-1 дорад, а Лоиқ Раҷабов боша рекорди 17-4. Лоиқ Раҷабов 32 сола аст, а Матеуш Ребецкий боша 30 сола аст. ҳам Лоиқ ва ҳам Матеуш доимо муҳорибаҳои дурахшон нишон медиҳанд ва ба боварӣ гуфта мешавад ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи дурахшон хоҳад шуд ва бо эҳтимоли калон ташкилоти UFC ба ғолиби ин муҳориба рақиб аз топ 15 медиҳад. мо боша бесаброна ин муҳорибаро интизор мешавем ва ба Лоиқ Раҷабов омодагиҳои хуби беосеб ва албатта ки ғалабаи дурахшон орзумандем. ҷангори бебохти вазни 61 килограмми UFC Умар Нурмагомедов чемпиони вазни худ Алҷемин Стерлингро беҳтарин ҷангори вазни 61 килограмм дар ҷаҳон намешуморад. медонен, баъзе вақт натиҷаи муҳориба аз он вобаста аст ки чӣ гуна варзигар омода шуд ва чӣ гуна ӯ баромад кард. масалан дар вазни 70 килограмм ман гуфта метавонам ки Ислам Махачев сахттарин ҷангор дар ҷаҳон аст, чунки Ислам дар ҳақиқат ҷангори хеле сахт аст. ана Алҷемин Стерлингро ман чунин ҷангор намешуморам. ман ягон ҷангорро беҳтарин дар ҷаҳон намешуморам. ман ягон ҷангореро дидагӣ нестам ки ҳаматарафа беҳтарин бошад ва ягон тарафи сустӣ надошта бошад. муҳорибаи гузаштаи ӯро зидди Пётр Ян ба ёд биёрен. Пётр ӯро дар ҳама ҷо зад, ҳам дар замин ва ҳам дар стойка. аммо баъд кори шудагӣ шуд ва Пётр ҳамон зарбаи берун аз қоидаҳои ММА-ро зад. агар ҳамон рӯз Пётр ҳамон зарбаро намезад, пас ӯ дар ҳамон муҳориба ғолиб мешуд, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки Алҷемин Стерлинг чанд рӯз пеш гуфта буд ки Умар Нурмагомедовро чемпиони ояндаи вазни 61 килограмми UFC мебинад. а худи Стерлинг боша баъди муҳориба бо Шон Омели нияти ба вазни ним сабук баромадан ва бо чемпиони ин вазн Александр Волкановский ё ин ки Яир Родригес ҷангидан мехоҳад. ҷангори бебохти тоҷик Сарвар Ҳомидов баъди ғалабаи дурахшони худ дар турнири Беллатор 296 эълон кард ки ӯ барои любой ҷангори ин вазн проблема шуда метавонад. дар аввал ташкилоти Беллатор дар Твиттер лаҳзаи финиши Сарварро гузошта навиштанд ки Сарвар Ҳомидов ин проблема аст, а худи Сарвар боша ин суханҳои навиштаи ташкилотро дар саҳифаи Твиттери худ ба қайд гирифта чунин суханҳо навишт: бо шумо розиам Беллатор, ман барои ҳамаи онҳо проблема мешавам, навиштааст Ҳомидов. бояд қайд кард ки Сарвар Ҳомидов ҷангори бебох буда рекорди 15-0 дорад ва ӯ дар дуюм беҳтарин ташкилоти ҷаҳон Беллатор аллакай ду муҳориба гузаронда дар ҳар дуяш фавран ғалаба ба даст овардааст. акнун умедвор мешавем ки ташкилоти Беллатор ба Сарвар рақибони тобро медиҳанд, то ин ки ҳарчи зудтар Сарвар ба камарбанд наздик шавад. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.